миллати ҷисмансолим рӯҳан низ муқтадиру шикастнопазир аст. оре ҳамин гуна аст ва пеш аз ҳама ба ин гурӯҳи миллат нафароне шомиланд ки ба варзиш машғул мешаванд. варзиш на фақат солим шудану бардаму тануманд будан аст, балки ҷавониву зебоиро низ бароямон ҳадя мекунад. дуруд дӯстони азиз, дар нашри навбатии барномаи ҷаҳонзеб шуморо бо варзишгаре ошно мекунем ки дастовардҳояш хеле зиёд аст ва ӯ тавонистааст чандин маротиб Тоҷикистонро бо ҳунару маҳорати варзишиаш берун аз кишвар муаррифгар бошад. ӯ чемпиони осиёи миёна дар соли 2008, ҳамчунин устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ аз навъи таеквондо ВТФ Фарҳод Негматов аст. Хуш омадед ба барномаон. Ташаккури зиёд. Саломат бошед. Хуб, Фарҳод, пеш аз он ки дар бораи мусобиқоти чӣ дохил ва чӣ берун аз кишвар ҳамроҳи шумо суҳбат бекунем, мехостем каме дар бораи ана ҳамин фаъолияти варзиши шумо суҳбат бекунем. Яъне аз кай оғоз кардед ва чаро маҳз навъи варзиши таеквондо ВТФ-ро интихоб кардед, дар ҳоле ки аз он сабуктар таеквондои ТФ аст? Салому алейкум. Аввало ташаккури зиёд ки маро даъват кардед ба барномаатон. Ногуфта намонад ки дар намудҳои варзиш ягон осонӣ нест. Ҳама варзиш як қийнии худро дорад ва ҳама варзишгарон инро медонанд хуб. Ва ҳоло мо ягон намудро гуфтани нестем ки суст аст ё сахт аст, вале ман аз хурдӣ ки мо агар хубтар бигирем филмҳои масалан ҳамун Ҷеки Чану Брус Лиу ҳамеро хеле хуш доштем, ҳамонро тамошо мекардем. аз ҷаҳишу паридану зарбуҳои по хеле хуш доштам аз хурдсолӣ ва дар назди хона ки ҳамин намудро овардан масалан дар онҷо кушода шуд дар толори варзишии донишгоҳи омӯзгорӣ. аз ҳамонҷо ёд дорам хеле хуб ки бори аввал ки рафта дидам, зуд омада ба хонагиҳо гуфтам ки масалан ман як намуд варзиширо пайдо кардам ки ба ман хеле писанд аст. Гарчанде хеле хурдсолам будам, синфи се тобистон дар шурӯъ кардам аз ҳамун хурдсолӣ ба ҳамин намуд, дигар ба ягон намуди дигар нарафтам. Яъне дил бастам ба ҳамин намуд. Аз ҳамун сесолагӣ шурӯъ кардед ба машғул шудан ба навъи варзиши таеквондо ВТФ? ВТФ. Хуб, барои чӣ масалан савол додам ки чаро таеквондои ТФ не? Зеро таеквондои ТФ низ аз ана ҳамун солҳои 90-ум шурӯъ кард ба фаъолият кардан ва шавқмандони худро пайдо кард. Хуб, фарқ миёни таеквондои ТФ ва ВТФ дар чист? Дар ҳоле ки ҳарду як ном доранд, фикр мекунам. Бале, онҳо ҳарду ҳам аз Корея ҳастанд. Яъне яке аз онҳо аз Кореяи Ҷанубӣ аст, яъне намуди мо, намуди олимпикӣ аз Кореяи Ҷанубӣ омадааст ва намуди таеквондо ITF ин аз Кореяи Шимолӣ омадааст. дар асл гирем намуди таеквондо ITF зиёдтар ба намуди кикбоксинг, яъне хеле монанд аст ва онҳо ҳам зарбаҳои ба рӯ бо даст доранд. Яъне аз таеквондо ВТФ бошад, ин куллан фарқ замину осмон аст ки онҳо масалан ҳарду агар гирем бо по ҳам кор мекунанд, вале таеквондо ВТФ куллан бо по аст кор карданаш ва мо дар тан либосое ки махсус дорем ки онҳо электронӣ ҳастанд, дар сар кӯлоҳ дорем, бо имтиёз дар онҷо баромад мекунем. Масалан куллан фарқияташ хеле зиёд аст. Яъне онҳо ду наве ки аз ҳамдигар хеле фарқият доранд. Якеаш ҷаҳонӣ аст ки ҷаҳонӣ онро дар фақат мусобиқаҳои ҷаҳонӣ иштирок мекунанд, чемпионати ҷаҳон аз намуди ITF доранд. намуди таеквондо ВТФ ҳам дар мусобиқаҳои ҷаҳонию Осиё, бозиҳои Осиё ва дар бозиҳои олимпӣ шомил шудааст ва намуди олимпия мебошад. Яъне хулосаи ана ҳамин гуфтаҳои шумо ба он ҷо мерасад ки навъи варзиши таеквондо ВТФ олимпия аст, аммо таеквондо ТФ ғайри олимпия аст ва куллан фарқ мекунад. Яъне беҳтарин. Хуб, яъне шумо гуфтед ки ҳангоме ки дар синфи сеюм мехондед, пайдо кардед як нав варзишеро ки ҳаракатҳои пою даст масалан шабоҳат дошт ба ҳамон ҳаракатҳое ки Брус Ли, Ҷеки Чан ё ин ки Ҷетливу дигар ҳунармандони Голливуд, ҳунармандони чинӣ дар киноҳои худ, дар филмҳои худ нишон медоданд. Шавқу ҳаваси шумо маҳз аз ана ҳамун тамошои ана ҳамун филмҳо бедор шуда буд? Бале, беҳтарин. Хуб, рӯзҳои аввале ки масалан ба ин навъи варзиш машғул мешудед, чӣ гуна сипарӣ мешуданд?
ولی روزهای اول وقتی که رفته بودم مربی اولینی من اسم و تخمینه است که تا حال در یاد دارم. با اون کس هم صحبت هم هستیم، تا حال که خارج از کشورم هستن با اون کس در تماس هستیم. یعنی یک زنی بودن که در گروهش تا 100 نفر شاگردان داشتن، خیلی خوب با اونها صحبت میکردن. یعنی که در اینجا معلوم شد که مربی اولی که تو رو دعوت میکند به تالار ورزشی میایی، یعنی اساس میگذارد بر دل تو همون نمود رو چه شوق و رغبت در دل تو بیدار کند که به همون ورزش دل داده شوی. یعنی اون کس کاری خود رو خیلی خوب میکردن و من میدیدم که حواس من روز بر روز زیاد میشد. یعنی من میدونستم که الان بعد از 1 سالی که تمرین کردم الکی به خود یک مقصدی داشتم که من باید با یک مسابقه مثلا جمهوریوی باید من اشتراک کنم. یعنی سهم مربیان خیلی زیاد است. خیلی زیاد. خوب، بیاید درباره اولین مسابقاتون حرف بزنیم. چند سال داشتید؟ بله، اولین مسابقه یعنی که در اون وقت چند گروه ها بودن. گروه هایی که ما میدونستیم، یکی از اون گروه هایی که در اون وقت خیلی قوی بود در نمود تایکواندو VTF، یعنی گروه خردسالان. این کلوب جمشید میگفتن، مربی عبدالجبارов جمشید، مربی خدمت نشانده‌های جمهوری تاجیکستان، یکی از شاگردانشون در بازی‌های المپی 2010 سال سینگاپور بین نوجوانان اولین مدال رو از نمود تایکواندو VTF جای سوم رو شکرانه شریفова آورده بود. همون کس بودن. یعنی از همون وقت یکی از کلوبی بهترین کلوبی جمشید بود و من با شاگرد همون کس در مسابقه اولیه میخورم که من کمربند زرد و اون پسر کمربند سرخ است. یعنی تو میایی به میدان میدونی که از تو یک کلا بالا است، یعنی ترس، وهم، وایمه. باری اول تو رو مثلا به میدان تله کرده میبرونم که نترس میتوانی. خیلی برام خیلی خوب زدن مرا، یاد دارم. چند هفته پاهم مثلا ورم بود، دستم ورم بود. بعد از همون یکم باری که من به میدان برآمدم، گرچنده که باخته باشم ولی شوق زیادتر شد. یعنی که در همون مسابقه من توانستم 1 امتیاز یا 2 امتیاز گیرم. همون امتیازهایی که من گرفتم یعنی شوق من زیاد کرد که من میتوانستم. بعد ایستادم، بعد زیادتر تلاشم زیاد شد. بهترین. خوب، اگر حساب شماری بکنیم تا با امروز چند سال میشود که شما با نوع ورزش تایکواندو VTF مشغول هستید؟ 20 سالی عمری من فقط در مشق است. یعنی که در این بین 20 سال من تعطیل نداشتم. بودن تعطیلی که پا میشکست، دست میشکست، 2 ماه، 3 ماه، زیاد تا 6 ماه. یعنی در این 20 سال یعنی تنفس نبود، فقط تنفس نبود. با وجود اون که مثلا شما ضربه خوردید، یک دست به قول دست شکست، پا شکست، اما شما ترک ورزش نکردید و 20 سال میشود که شما این نوع ورزش رو پیشه کردید و محض انا همین خصلت هاست که مثلا یک ورزشگر رو به ورزشگری درجه عالی تبدیل میدهد و او تا چند کوشش میکند که باز زینه های بالاتر رو سپری کند، زینه های بالاتر رو صاحب بشود و دستاوردهای دیگر رو نیز چه از سطح جمهور و چه از سطح جهانی صاحب گردد. خوب، در انا همین 20 سال شما به بهترین دستاورد خود نایل شدید. کدام است؟ بله، وقتی که من شروع کردم در مسابقه اشتراک کردن، الکی مربیام عوض شدن. یعنی ما با دسته های منتخب جدا شدیم، یعنی دسته های منتخب خردسالان، نوجوانان تا بزرگسالان آمده رسیدیم. بعدا تا نوجوانان آمدن مقصد فقط همین در جمهوری تاجیکستان بود. یعنی که تو فقط آرزو داشتی که چمپیون جمهوری تاجیکستان شوی. بعدا یعنی که ما فهمیدیم که نمود المپی است. یعنی شروع کردیم تماشا کردن، ویدیوها آمدن، مثلا اون وقتا دیسکو زیاد می اومدن که ما اونا رو تماشا میکردیم که المپیاد است چی است، بازی المپی چی است. یعنی شروع شد یک مقصد دیگر در همین سر آمد که باید یعنی تو در نمود المپی هستی، باید میدان المپی رو حس کنی چی است. یعنی با بهترین های جهان الکی سرگذاری با اونها مثلا مسابقه کنی. همین بود که مثلا طول 8 سال اخیره که از 2008 سال شروع شد، یعنی ما در هیئت دسته منتخب بزرگسالان شامل شدیم و شروع کردیم با آمادگی با بازی‌های المپی 2012 لندن. یادم هست که ما رو میگفتن روز 8 سال وقت است پیش از بازی‌های المپی تو باید مسابقه های انتخابی را گذاریم. بعد ما شروع کردیم آمادگی رو که در بین ما رفتیم چمپیونات آسیا رو دیدیم سال 2010 که در اونجا مقام 5م رو اشغال کردم.
дар он ҷо Алишер Гулов дар байни бузургсолон аввалин натиҷаи хуберо додем ки ҷои дуввумро ишғол кард дар Астана соли 2010 сол. Баъд аз он ба бозиҳои Осиё ки дар он ҷо ҳам ҷои панҷумро гирифтам, бозиҳои Осиё Гуанчжоу 2010 сол. Баъдан чемпионати ҷаҳонро дидам 2011 дар Кореяи Ҷанубӣ ки шомили ҷои панҷум гаштам дар он ҷо. Баъдан яъне ки мақсаде ки гузошта будам хеле наздик шуд. Яъне 2011 сол дар Тоҷикистон аввал интихобот гузашт ки мо дар он ҷо мусобиқаи интихобӣ гузашт ки даста муайян шуд. Яъне 2 нафар писар, 2 нафар духтар фақат ҳақ доранд ки дар интихобӣ иштирок кунанд. мо шомил гаштем барои рӯхат гирифтан ба бозии олимпӣ. Барои бозии олимпӣ. Яъне чемпионати ҷаҳон гузашт ки дар Боку шуд. Дар он ҷо рафта иштирок кардем, вале натиҷаи хубе нагирифтем, яъне рохат нагирифтем. Баъдан аз он ҷо омадем ки мураббии мо аз Кореяи Ҷанубӣ интихоб шуда буданд, Чон Чонфи, он кас ки аввалин бор тайквандоро ба ҷумҳурии Тоҷикистон оварданд, тайквандо ВТФ-ро. ҳамон кас масалан мураббии дастаи миллӣ буданд, Хоҷаев Исматулло ки раиси вай буданд, федератсия буданд ва мураббии мо буданд, дастгирӣ мекарданд. Он касе ки як ҳайати бузурги мураббиён ҷамъ шуда буданд ки Кармисов, Ҷаҳонзеб дар он ҷо дар он ҳайат буданд ва онҳо ҳаматарафа, яъне дастаи мураббиён, яъне 2 нафар писарро интихоб карданд ки яке аз онҳо хушбахтона ман шудам. Дар вазни 80 килограмм манро интихоб карданд, Алишер Гуловро дар вазни 80 боло ва моро барои интихобӣ ва Таиланд, яъне шанси мо буд ки дар он ҷо соҳиби рохат гардем. Дар мусобиқа иштирок карда хушбахтона дар он ҷо тавонистем ки рохатҳои бозиҳои олимпиро ба даст орем ва худи ҳамун соли 2011 соҳиби роҳат гаштем ва омада соли 2012 ба бозиҳои олимпӣ сафарбар гаштем ки дар он ҷо яъне майдони олимпиро дидам чи аст ва яъне ҳаракату талоши худро чӣ қадаре ки метавонистам дар он вақт кардам ва бо соҳиби майдон ҳам вохӯрдам, яъне аз Британияи Кабир буд. Бо ҳисоби 7-1 ба ӯ мағлуб гаштам дар он мусобиқа. Дар даври финалӣ? На, дар даври аввал ки барои аллакай дар он ҷо фақат 16 нафар шомил мегарданд аз кулли олам. Тайквандо ВТФ яъне хеле лимити кам дорад. Яъне агар 205 давлат шомили федератсия бошад, аз 205 давлат фақат 16 нафар дар як вазн ҳаққи иштирок кардан дар бозиҳои олимпӣ дорад. Дар як вазн аз тамоми ҷаҳон? Аз тамоми ҷаҳон фақат 16 нафар. Яъне мо хушбахтона тавонистем ки дар ин 16 нафара шомил гардем ва иштирок кунем ва куллан ҷои 11-умро иштирок кардам дар бозиҳои олимпӣ. Беҳтарин. Хуб, яъне ки шумо тавонистед дар бозиҳои олимпӣ соли 2012 низ ширкат бикунед. Он ҷо миёни он ҳама варзишгароне ки аз тамоми олам буданд, ҳама ба як мақсад омада буданд. Мақсадашон ҳамин буд ки ҷои аввалро ишғол бикунанд ва тавонанд дар сатҳи арзанда кишвари хешро муаррифгар бошанд. Шумо низ бо ҳамин кӯшиш рафтед, иштирокчии ин мусобиқаи бонуфузи сатҳи ҷаҳонӣ шудед. Вале тақдир бигӯем ба қавли ҳамин гуна будааст ки шумо натавонистед он ҷо ҷой касб бикунед. Вале ин барои як варзишгар фикр мекунам аллакай худ як музаффарият аст. Зеро на ҳар кас, чӣ гуна ки шумо гуфтед, то ба расидан ба бозиҳои олимпӣ мушарраф мешавад. Яъне ки шумо то ба бозиҳои олимпӣ расидан чанд зинаро гузаштед, яъне дар чандин мусобиқа иштирок кардед то ин ки хол ба даст биёред ва хело заҳмату талош карда будед.
3 امتیازی. хуб ин фикр мекунам ифтихор аст барои як варзишгар ки тавонист дар ин гуна мусобиқоти сатҳи бонуфузи ҷаҳонӣ бозиҳои олимпӣ ширкат бикунад. Фикр мекунам ҳоло боз имконият доред дар бозиҳои олимпӣ иштирок бикунед, на? бовар кунед, аллакай дар як синни соле ҳастам ки оиладор ҳастам, фарзанддор ҳастам ва яъне гуфтанед пеши роҳи шуморо мегирад? пеши роҳи маро на ягон тараф намегирад, балки оилаи ман ҳам варзишгор аст. Масалан дастгири ман аз тӯли ин солҳое ки иштирок кардам дар мусобиқаҳо ҳамеша дастгири ман буданд, оилаи ман ки онҳо ҳам дар варзиш ҳастанд. Чӣ қадар хуб, оилаи солим, яъне ҳама варзишгар, падар, модар, фикр мекунам фарзандонам варзишгар мешаванд. рафта истоданд, талош карда истодаем. вале ҳамчун вақте ки варзишгари касбӣ ҳастӣ, тӯли ин қадар сол масалан машқ мекунӣ, яъне варзиш бо варзиш аст, яъне ту варзиш аст ки варзиши солимгардонӣ, ту субҳ медавӣ, масалан як машқҳои ҷисмонӣ мекунӣ, тарбияи ҷисмонӣ мекунӣ, вале варзиши касбӣ зиёд масалан захмои зиёд дорад. агар аҳамият дошта бошед, то ҳол дасти ман рост нест, масалан иҷа шикастагӣ, поча задагӣ, масалан ҳоло аз ҳамин вае ки синни солам боло аст, масалан аллакай бисёр латхӯрдагӣ зиёд дорам. яъне аз ҳамин сабаб наметавонам ки дигар ба ҳамчун касбӣ иштирок кунам. охирон мусобиқаи ман дар Манчестер, давлати Британияи Кабир, чемпионати ҷаҳон гузашт соли 2019. хушбахтона тавонистам Тоҷикистонро дар он ҷо муаррифӣ кунам ва ҳамин сабаб ҳамин буд ки захм доштам, яъне натавонистам ки як натиҷаи хуб аз он ҷо гирам, вале иштироки охирони худро дар чемпионати ҷаҳон кардам. яъне 3 маротиба иштирокчии чемпионатҳои ҷаҳон мебошам. 3 маротиба дар бозиҳои осиёӣ иштирок кардам ки дар 4 сол як бор баргузор мегардонанд. хушбахтона тавонистам ҷои сеюмро 2014 сол дар бозиҳои осиё ба даст орам ва чемпионати осиё 3 маротиба тавонистам иштирок кунам ки аз он ҷо ҳам тавонистам ки ҷои сеюмро ба даст орам ва натиҷаҳое ки масалан мураббиёи ман талош карданд, масалан ҳаракат карданд, масалан маро то ҳамин дараҷаҳо расонданд, натиҷаҳои меҳнатҳои мураббиёмон барбод нарафту, мо тавонистем як натиҷа гирем. ва дар ҳамин худи ҳоло ки ман аллакай гирем тӯли 10 сол мешавад ки аллакай ман ҳамчун мураббӣ фаъолият карда истодам ва шогирдони худро дорам. хуб, дар бораи шогирдон суҳбатро шурӯъ кардед. худ ки масалан ба фаъолияти варзишии худ бигӯем нуқта гузоштед, сабабе ки масалан захм бардоштед ва ин захмҳо то бо гузашти сол метавонанд амиқтар бишаванд, гарчанде сиҳат меёбад муваққатан. бояд бигӯям ки дар суҳбати 2 барнома пеш бо як варзишгари дигар ки мо суҳбат кардем, синну соли он аз шумо хурдтар буд, вале вай гуфт ки ман ба фаъолияти варзишиам хотима бахшиданӣ нестам, яъне ба карьераи варзишиам. аммо чӣ кунем ки дар баъзе намуди варзиш то 30-35 солагӣ метавон масалан кор кард, машқ кард, дар мусобиқаҳо ширкат кард, баъд аз он дигар намешавад гуфт. яъне ки ӯ чӣ мақсад дошт? ӯ гуфт ки ман мехоҳам шогирдони зиёдро тарбия кунам баъд аз оне ки масалан синам ба 30 мерасад. шумо низ ҳамин гуна масалан мақсади асосиро гузоштед пеши худ? ман фикр мекунам тамоми варзишгарони касбие ки масалан ватан ба онҳо, яъне ин қадар масалан мусобиқаҳое ки меравем дар аз сатҳи байналмилалӣ гӯем, яъне таҷрибаҳои зиёдеро ки мо гирифтем, ин ҳамаш масалан заҳмату талоши ҳамин ватан аст. яъне мо ҳамеша ҳама варзишгарон ҳамеша шукронаи ҳамин масалан истиқлолиятамон мекунем ки мо чунин шароитҳоро дорем.
яъне ки тавонистем сол аз сол беҳтар шуда истодааст. Яъне ман ҳамон шахсе ҳастам ки аз аввалашо дидам. Масалан соли 2000 солро агар мо гирему ва ҳол агар 2020 солро гирем, ин замину осмон хеле зиёд шуд, яъне пешравӣ хеле зиёд шудааст. ва ин сабаб мешавад ки масалан агарчи шумо ба карьераи варзишии худ нуқта гузоштаед, аммо шогирдоне тарбия кардаед, фикр мекунам ки аллакай чемпиони ҷаҳон шуданд, Тоҷикистонро зиёдтар муаррифгар шуданд ва як мақоле ҳам ҳаст ки шогирд метавонад устодро дар ҳайрат гузорад. Шояд шогирдони шумо пешқадам шуда бошанд нисбати шумо. Биёед дар бораи шогирдонатон ҳарф бизанем. Чӣ қадар шогирд доред? Шогирдонатон дар кадом мусобиқаҳо ширкат карданду Тоҷикистонро муаррифгар шуданд? аз 2015-16 тавонистам ки шогирдонро берун аз хориҷ аз кишвар онҳо иштироккуниро шурӯъ кардан, яъне шогирдоне дорам ки аллакай устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд, яъне номзад ба устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд. Шахсоне ҳастанд ки аллакай устоди байналмилалиро гирифтанд. Агар мураббигии маро гирем, оилаи ман зиёдтар мураббигариаш зиёдтар аст, балки ман худ ҳам иштирок мекардам, ҳам масалан мураббигарӣ мекардам. Зиёдтар ба дар гардани оилаам буд ки он кас хеле зиёдтар аз ман, яъне барномарезӣ мекардем, ду нафар нештем барномарезӣ мекардем, масалан шогирдонро омода мекардем. Ҳоло бошад шогирдон зиёда аз 50 нафар, 60 нафар зиёд шогирдон дорем, яъне фаъолияти худро дар мактаби варзишӣ рақами 2 шаҳри Душанбе давом дода истодаем ва боварӣ дорам ки дар оянда бо боварӣ комил гуфта метавонам, агар ки масалан давом додан гирам, яъне шогирдон гуфти шумо ки маро дар ҳайрат хоҳам гузошт. Хуб, дар муддати ҳамин 20 соли фаъолияти варзишии шумо, агар ҷудо кунем 10 солашро, шумо зиёд дар ҳамин 10 соли охир дар мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ зиёд ширкат кардед ва ҳамеша кӯшиш кардед ки ба таври арзанда Тоҷикистонро муаррифгар бошед. Хуб, аз нигоҳи шумо ки варзишгари фаъоли кишвар ҳастед, муаррифии ватан чист? Муаррифии ватан на танҳо як баромада дар майдон худро нишон додан аст. Бале, мо варзишгар ҳастем, яъне мо як парчам дар дасти худ дорем ки ба дигар давлатҳо сафар менамоем. Аз ҳар як қадам гузоштани мо суҳбат кардан бо дигар нафарҳо, яъне аллакай ту хориҷ аз кишвар меравӣ, ҳамеша вақте ки бо ман дӯстони зиёд дорам хориҷ аз кишвар, масалан бо онҳо ҳамсӯҳбат ҳам ҳастем. Вақте ки бо ман суҳбат мекардан, ҳамеша хоҳишманд мешуданд ки ба Тоҷикистон як бор сафар кунанд. Яъне ҳамчун шаҳрванди намунавӣ бояд дар гуфтугӯ, дар муомила ва муносибат муошират намуна бояд бошад. Намуна бояд бошад. Вақте ки ту суҳбат мекунӣ, яъне вақте онҳо бо ту ҳамсӯҳбат мешаванд, аллакай онҳо ҳис кунанд ки масалан Тоҷикистон чи аст. Яъне ту бо як шавқу рағбат бо онҳо суҳбат мекунӣ. Мо кӯҳ дорем ҳамеша, мо об дорем ҳамеша. Масалан ман ба YouTube даромада ба онҳо нишон медодам ки мана ватани мана Тоҷикистон. Зиёди аз давлатҳо, масалан худи Британия кабир ки сафар доштам, дар он ҷо зиёди варзишгарон, клубҳо ки мерафтанд, намедонистанд Тоҷикистон. Масалан Тоҷикистон, Афғонистон наздик, масалан аллакай шубҳа мешавад ки чӣ давлат бошад наздик ба Афғонистон, яъне шумо чӣ гуна аст. Яъне мо гуфтем шукри худо, давлати мо хеле давлати масалан ободу зебо аст. Яъне шурӯъ мекардам аз нишон додан аз YouTube, яъне онҳо дар ҳайрат мемонданд, вале хоҳиши зиёд пайдо мекарданд ки як бор сафар кунанд ба Тоҷикистон. Хуб, то ба ин ҳол гуфтед ки шумораи дӯстонатон аз хориҷи кишвар зиёд аст ва ҳар замон вақте ки шумо муаррифии Тоҷикистонро мекардед, онҳо хоҳиши омадан ба Тоҷикистонро доштанд, омад ягон нафар? Хеле зиёд омаданд, яъне аз ҷумҳурии исломии Эрон вақте ки мо дар он ҷо машқҳои ҳамҷамъӣ доштем, ба мусобиқаҳо сафар мекардем, ҳамзабони мо ки ҳастанд, ба онҳо озодтар буд фаҳмондан. Масалан баъд мусобиқаҳое ки мо Тоҷикистон Опен мекардем ҳар сола, ба омаданд ва ягон пушаймониам накарданд. 2 сол масалан ҳар соле ки масалан Тоҷикистон Опен вақте ки боз мешавад, он якум одамое ки мешавад аз ҷумҳурии исломии Эрон, Афғонистон ва Кореяи ҷанубӣ, онҳо сафар карда омаданд, дар ҳайрат мондан ва то ҳол масалан ҳаваси онро мекунанд ки як бор дига биёем оши шуморо хӯрем, масалан пушаймон нашуданд ва то ҳол меоянд. Хуб, яъне ки шумо на фақат ҳамчун як варзишгар тавассути ҳунару маҳорати варзишии худ тавонистед Тоҷикистонро муаррифӣ кунед, балки ҳамчун як нафар роҳбаладе ки ҳамчун як нафар шаҳрванди намунавӣ роҳбаладам шудед, то ин ки Тоҷикистонро куллан ба онҳо муаррифгар бошед. Беҳтарин. Хуб, алон як мусобиқаи шуморо тамошо мекунем, пас он бо суҳбатамонро идома медиҳем. баъд аз чанд лаҳза бармегардем, моро ҳамроҳ бошед.
хуб, Фарод, мехостам дар бораи як мусобиқаетон ҳарф бизанем, ки бисёр ҳам бароятон хотирмон буд ва дар куҷо буд он мусобиқа? бале, мусобиқае ки соли 2014 сол, яъне ман дар бозии Осиё мақоми сеюмро гирифтам. Пеш аз ин мусобиқа мо яъне 2014 сол дар шаҳри Тошкан, ҷумҳурии Ӯзбекистон, мусобиқаи чемпионати Осиё гузашт ки дар он ҷо бо ноадолатии доварон, яъне мусобиқаро бохтам ба соҳиби майдон. яъне як ноадолатии калон шуд дар он ҷо. То бозиҳои Осиё худ 6 моҳи дигар вақт монда буд ва ба худ як мақсад гузоштам ки яъне ман дар бозиҳои Осиё бояд ҷои худамро гирам. яъне ин ҷои ман буд ки масалан як нафари дигар гирифт. ин роҳат мешуд барои мусобиқаи Осиё? ин роҳат ҳам роҳат ҳисоб мешуд ки туро ба бозиҳои Осиё бибарам. Дар зиёди ҳамин намудҳои тамоми намудҳои варзиш ин гуна як ноадолатӣ мешавад. бале, омада дар масалан бозии ман шуд ҳамин ноадолатӣ. бале, роҳатро ба бозиҳои Осиё додан, яъне омадем федератсия, яъне худашон ки дида буданд, гуфтанд масалан роҳ афтода нашав, ту метавонӣ дар бозиҳои Осиё ин хатогии доваронро ислоҳ кунӣ. ва бар он ҷо рафта дар бозиҳои Осиё, яъне дар ҷумҳурии Кореяи Ҷанубӣ баргузор гашт соли 2014 сол. рафтем, қуръакашӣ шуд ва дар қуръакашӣ бозии аввал мураббиям Қармишев Ҷаҳонзеб ки пеш аз ба майдон баромадан, яъне маро омода сохт ва ҳаминро гуфт ки аллакай бояд дар ин ҷо биҷангӣ, яъне нишон диҳӣ мақоми худро, ҷои худро бигирӣ. агар мо ҳамин варзишгарро гузарем, яъне ки аввалин бозии ту сахтӣ дар ҳамин варзишгар аст ки бояд худро омода созӣ, ҳама масалан талошатро фақат ба ҳамин бозӣ бидем. ва хушбахтона тавонистем ки ҳарифи аввалро аз Чин Тайпей буд, ӯро шикастем ва ба 1/6 финал роҳ ёфтам ва дар он ҷо аз ҷумҳурии исломии Афғонистон ҳарифамро шикастем ва ба бозии нимниҳоӣ ки бо ҳарифи пурқуввати худ ки қаҳрамони ҷаҳон буд, масалан аз ҷумҳурии исломии Эрон, ба ӯ бо имтиёз бохтам ва мақоми сеюмро дар он ҷо ишғол кардам. ин мусобиқаи бозиҳои Осиё. бозиҳои Осиё буд соли 2000. хуб, яъне гуфтанед ки ин мусобиқа аз дигар мусобиқаҳо бароятон хотирмонтар буд, зеро пештар аз он, яъне 6 моҳ қабл ба ноадолатии доварон гирифтор шуда будед. бале, ин бароятон хотирмонтар аст нисбат ба дигар мусобиқаҳо. беҳтарин. хуб, сафи ҷавонону наврасоне ки алон ба навъи варзиши таеквондо машғул мешаванд, хуб ин саволро барои шумо барои чӣ медиҳам? барои ин ки аллакай мураббӣ ҳастед. сафашон нисбат ба солҳои қаблӣ чӣ гуна аст? сафашон нисбат ба солҳои пештар зиёд аст. бале, зиёд аст. ман фикр мекунам дар тамоми намуд зиёд аст, вале дар намуди мо ҳамчун чӣ хел гӯям, агар кӯдакеро ки меёранд синни 5 сола аст, аз 5-солагӣ ҳам доштам шогирд, масалан шогирд доштам ки 4 сола буд, меомад, ғайраташ зиёдтар буд, масалан ҷунбишаш. кӯдаки хурдсоле ки аз синни 6 солагӣ 7 солагӣ ба намуди таеквондо шурӯъ мекунад, масалан қаду басташ фарқ мекунад, яъне қад зудтар меёзад назар ба дигар. агар масалан ҳамун гимнастикаро мо гирем, духтароне ки мераванд, писароне ки мераванд, бадани онҳо куллан фарқ мекунад. яъне кӯдак аз хурдсолӣ метавонад пояшро баланд бардорад, ҷаҳиши баланд кунад, масалан давиданаш хуб мешавад, нафаскашиаш хуб мешавад. яъне аз гуфтаҳои шумо ҳамин гуна хулоса бароварда мешавад ки алон нисбат ба пештара масалан сафи наврасону ҷавонон чӣ ки ҳатто хурдсолон низ зиёд аст. аз 4 сола 5 сола омада машқу тамрин мекунанд. беҳтарин. хуб, Фарҳод, дар бораи мусобиқаҳои шумо, дар бораи маърифии ватан, дар бораи навъи варзише ки шумо машғул мешавед фикр мекунам то андозае суҳбат кардем ва як маълумоти хеле ҳам ҷолибе дастрас кардем. масалан ман вақте ки тарҷумаи ҳоли шуморо варақгардон карда будам, хонда будам, намедонистам ки шумо иштирокчии бозиҳои олимпӣ ҳастед. фикр мекунам ин як маълумоти нав аст барои ман ва ҳамчунин барои аксарияти тамошобинон. умедворем ки шумо бо ҳунару маҳорате ки доред ва чун алон тамоми кӯшишу ғайрату вақти худро бигӯем сарфи он мекунед ки варзишгарони наврасу ҷавонро тарбия мекунед ва онҳо минбаъд раванд дар хориҷи кишвар то иштор маърифгар бошанд. орзуи онро мекунем ки сафашон зиёд мегардад ва шумо низ ҳамчун як мураббии пешрафта, мураббии муваффақ дар ин соҳа боз ҳам рушд карда мешавед ва муваффақтар ҳам мегардед. ташаккур.
дӯстон, баргаштем сари суҳбатамон ҳамроҳи Фарҳод Нигматов, иштирокчии бозиҳои олимпии соли 2012, ҳамчунин чемпиони Осиё дар соли 2008. Хуб, Фарҳод, қаблан гуфтем ки дар бораи мавзӯи асосии барнома суҳбат кардем, аммо чун қисмати охири барнома фаро расидааст, як бахш дорем ки онҷо 5 саволи дигар ҷо кардаем ва ин саволҳо каме саволҳои кунҷковона ҳастанд. Шуморо лозим меояд ки ба онҳо ҷавоб бидиҳед. Боше. Тайёр шумо? Боше. Хуб, саволи аввал ин гуна аст. Инсонҳо орзу мекунанд, гоҳе орзуҳояшон амалӣ мешавад, гоҳе на. Лутфан як орзуи худро бигӯед ки бо сабаби амалӣ нашудан аз он даст кашида бошед. фикр мекунам чунин орзуҳое ки ҳозир дорам ҳолам мунтазир ҳастам ки амалӣ гардад. Амалӣ бигарданд. Бале. Яъне Надорам орзу. умеди онро накардед ки агар ки орзу амалӣ нашуд аз он даст бикашед. Не, ҳоло вақт ҳаст. Вақт аст. Хуб, саволи дуюм. Кадом хатои инсонҳо ба фикри шумо нобахшиданӣ аст? Дуруягӣ. Дуруягӣ. Саволи сеюм. Худ бо худ ҳарф мезанед? Бале. Зиёд. Зиёд? Хуб, саволи чорум. Аз чӣ тарс доред ва ё аз кӣ? Тарс чанд гуна мешавад, вале фикр мекунам тамоми одамизод фақат тарс аз мурдан дорад. Аз мурдан метарсед? Яъне аз мурдану ва чӣ ҷавоб медода бошед. Беҳтарин. Хуб, ҷавоби қонеъкунанда. Саволи панҷум. Ба чӣ гуна одамҳо нафрат доред? чӣ хеле ки гуфтам ки одамони дуруяро яъне бахшида намешавад, ба ҳамин хеле одамҳо нафрат дорам ки ростқавл нестанд, яъне дуруягӣ мекунанд. нафратам хеле зиёд аст. Ташаккур. Хуб, ин саволҳо барои он буд ки мо бештар шуморо бишносем. Зинда бошед. дӯстони азиз, бори дигар ёдовар мешавам ки дар меҳмонии мо ҳузур доштанд як нафар варзишгари фаъоли кишварамон, як нафар мураббии фаъоли кишварамон ки алон теъдоди шогирдонаш зиёд аст ва шогирдонаш тавонистааст дар хориҷи кишвар Тоҷикистонро маърифгар бошанд, он ҳам тавассути ҳунару маҳорати варзишиашон. Ва бо ана ҳамин мақсад ва бо хислатҳое ки масалан шумо Фарҳод доред, яъне муаррифгари ватан шудаед чандин маротиб, муассисаи давлатии телевизиони Сафина шуморо дар қатори дигар варзишгарон, умуман дигар нафарон, умуман дигар шаҳрвандоне ки намунаанд, мояи ифтихоранд, ба шумо низ як ҳадияи кӯчак дар шакли диплом тақдим мекунад. Муборакатон бод. Ташаккур. Саломат бошед. Ташаккури зиёд ки маро ба барномаи худ даъват кардед ва дар ояндаам кӯшиш мекунем ки парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро бозам баландтар парафшон. Зинда бошед, саломат бошед, мо ин умедро дорем. Хуб, тамошобинони азиз, дар меҳмонии барномаамон ҳузур доштанд ин лаҳзаҳо Фарҳод Нигматов, варзишгари муваффақи кишварамон ки дар навъи варзиши таеквондо ВТФ фаъолона ширкат кардааст ва дастовардҳои хеле зиёд дорад. ҳамин ҷо барномаамон ба охир мерасад, вале инро фаромӯш накунед ки тоҷикон бо ҳунару маҳорати худ зеби ҷаҳонанд. Боқӣ хушу хубу муваффақ бошед.